салому дуруди бепоён ба кулли мардуми сарбаланди тоҷикистони азиз, ба кулли муҳоҷирои меҳнатӣ, ғарибо, мусофиро саломи худро ба шумо мерасонам. Саломи худро ба ҳамаи хизматчиёни давлатӣ, ба ҳамаи шермардони ватан, ба ҳамаи айсалдати хурд то генералҳо ки дар марзу бум сол ҳифзи ватана дорен, саломи худро ба шумо мерасонам. бародарони хандам хотир расон кунам ки ака вақт надорам ки оли бисёриё давҷа вай карданд, комментарий нависонданд. ҳозир вақти комментария неста, вақти аблава барои аблава гап занам, баъд қати шумо сухан мекунам. ҷавонони хеле муҳтарам бугум. ҳо бародарони хандам, вақте ки бобоҷон ба ман гуфт ки мара намонди аскарӣ равӣ, ман орзуи ҳавас доштам ки бирам аскарӣ бираму ман бифаҳмам паси баландиҳои зиндагиро дар оҷо хизмат кунам, бифаҳмам ки як дарси ҷувонмардиай, ман бифаҳмам чӣ қадар рафиқо пайдо мекунам, чӣ қадар мисол ман ёд мегирам пасти баландиҳои зиндагиро, чӣ қадар ба қадри зиндагӣ мерасам. мисол мара бисёр сарзаниш кард, мара муттаҳам кард ки мара намонди аскарӣ равӣ. хуб, хотир расон мекунам ки додари меҳрубони ман ҳокимҷон писараш дар муҳоҷирати меҳнатӣ буд. баъд маслиҳат кардем, гуфтем диди бобоҷон чӣ гуфтаеса, чӣ домангир шидаеса. мо писарша занг зад гуфт ки Парвизҷон, гуфтам як бипурсиш, кӯ бипурс ки пага борам ки бобоҷон домангир нашавад. Бипурсиш, пурсид, гуфт Парвизҷон аскарӣ мерай, хизмат мекунӣ? худо шоҳида, шумо қати ма ин қадар вай сана ман накина ки ба бисёр гапои ширадор гап мезанам. ама одамо ҷавонои номуҳтарамда вақт надорам қати шумо сана ман кунам, вақти аблавай. баъд гуфт ки отаҷонам чӣ хеле бихоҳӣ худут, қасам ба Аллоҳ, бихоҳӣ ман аскарӣ мерам, бихоҳӣ намерам, бихоҳӣ кор мекунам. ману шермарди ватан. гуфт мерай аскарӣ мехоҳӣ? гуфт мехоҳам. билет бигӣ биё. билет гирифт овард, бурдем, дар вайни часп мондем. афсӯс ман навор накардам, намонда навор кунӣ, хай ки намедонам чӣ навор кард. бихоҳӣ ман навор мекунам, худи ҷияни худам ҳозир хизмат кесай. хоб ба раиси ҷамоати худмон, ба Тураев Меҳроҷ, ба акай Авҷалил, писари ман Пирназаров Шерафган, чӯ поиска мераванд, намедонам намебаранаш, барои чӣ? масъаларо бинем. муроҷиати ман ба ҳамаи блогеро ки гуфти ӯ марда кимда ки сина мезанен, якм ба ҳами ҳамшаҳри худам Кали Қимба, ҳоҷи Маъруф, Кали Қимба мегӯ, бароам мегум тагани ҳоҷи Маъруф бояд матра бугум. охи биги я солдатак да қаватат бушнод сёмка ки бар вайни шаста биги ана сипари ватан, ана и гапи дигай. охи маслиҳат ки ҳам башара пурс мега мерам аскарӣ, ҳам башара хушук пурс мега аскарӣ мерам. ин бира оли дуюм ба карапранг, намедум карапранг дар Россия дар гуҷои фақат ами чӣ гап мезана, фақат ирсӣ гап мезана. наход муаррифгари Тоҷикистон шав, охи ирсӣ гап мезани, хай мал шакл тарам биги ягон такбар ба ҳоҷиё, ба бобоҷон 88 чӣ қадар мара таъриф кардем, қадар ҳар гапам гуфтам. биги я солдат биги бар хеш тавор дори ёрдам мекунӣ, қавай мекунӣ, я солдат биги бар. ба Коля Таҷик бародари ханам дар роҳати ман наворе карданем, хай вақт нашидаеса иншоалло ба роҳати навор мекунам. Коля Таҷик биги дар роҳи ватан биги бар. умуман ба Диловар Сафаров, ба Саймурод Давлатов, ба ҳамаи одамое ки ҳамита пешанку ба ҳамиё муроҷиат ро, ба ҳамаи блогериё, ба Идибек ранги ман мегӯянд рушуд то нофта, рушуд 1 гектар ку. охи биги я солдат биги бар. охи мо барои ватан гап задастем ку, барои ватан чӣ қадар гап мезанӣ, биги солдат бар. умуман ба ҳамаи блогерое ки даъвои блогерӣ доранд, ба ҳамаи репхоно ки даъвои репхонӣ доранд, ҳамаро ҷинвара кардем, рафтем шумо ҳамаро ҷинвара кардем, биги я солдат барен. вақт надор қати ҳама шумо ма гап мезанам, қати ҳама шумо ма мекунам гап миём гап занам. қати шумо бигирем барен, солдат бигирем барен. муроҷиат ба муовини аввали раиси шаҳри Ваҳдат Холиқи Давлат, бародари қандам аз заправчи ки калхоз буди, ози то муовини раиса хеси биги Холиқов гуфтам ҷиянота биги бар коне, бар биги бар уҷа бар бине мара файрод ки ма барам хеши тавори хута биги бар. муовини аввали раиси шаҳри Ваҳдат, баъд кумитаи заминсозии шаҳри Ваҳдат, ака ҳамин Холиқ Давлат қати раиси кумитаи заминсозӣ ма ҳар рӯз мерам
یه هفته دو بار میرم بسیار دروغ نگم باید ما یه هفته دو بار میرم فقط میگم مهمون داریم چی گپه مهمون رو تو چایخونه که هر مهمون داری و تو بگو که پراور که آمده کروپسیا بیان ما برم در پیشم کروپسیا برم پیشم مهمونا برم ما بدرم ما گپ زنم ما درد دل ما گپ زنم مهمونا خیلی مهمون خونه برا واخی اونا خو مهمون دارم دائم حکومت بره مهمون خیلی کی حکومت با کار میکنه بگیرن ابلا برای تشکیل کنن کمیته زمین سازی شهری وحدت یا متر از 5 سانتی متر میگه که زمین درو برده بریم ما برای زمین گپ میزنم برای چی درو بردم ما زمین ها برای که جوار باید آب بخره 15 هکتار زمین بگی برد تشکیل که وظیفه را گرفتن چون میکنه خلق کمبغل باید بره مراجعت با سید مکرم اکا میگم سید مکرم ما همچون قاضی همچون چی میگن مفتی همچون چی مطرح عزت حرمت میکنم بسیار گپای خوب میگم میزنی سید مکرم دولت سلیمان ما برای چی شما رو خیلی نام گرفتیم برای که اکای سید مکرم هر مون حج رفته بودیم سال 2008 اخیر برآمد برای همین من مراجعه دارم دولت سلیمان خدا رحمتی کمپیری هست 15 ساله شد کو تو مرا نشناختی ولیرا بگیرین هر دو ayrı dini mübin İslam بگیریم بریم فامیلای خودتون قطعی جیاناتونا بریم راست میگن خلق چون میگن میرم چون ویونو میرم ولی با دپوتاتورا میرم ولی تا پارلمانت میرم اگر وقتی جا کم تر وقت ما تو 8 میگم میزنم بگیریم بریم اکای سید مکرم دورانده هستی شگر خوب هستی همش تنج آرام هستی خشوع هم 100% کرات بگی جیانورا بگی خیش تبار هست که کدام پرزیدنت هست بگی بر будровайни част салара мон фашан ки дроз мон ҷелаки қабазара пуш газелда пони гирдаву чапоти гирдачаву чапотиву кулчаву ҳавло ҳар моҳ бар ҷиянта хабаргирӣ бар ҳамҷода бо коре накини давлати сулаймону вай ки кай сайд мукаррам бо ҳар сунда як част барин ҷиянотуро хештавуртун медин я та дар хуҷанд барен я та дар бадахшон барен я та дар зарафшон барен я та дар ҷа барен шумо чашми ҳукуматен барин мардум халқ дилшун пур шава охи гуфтаизан ки охи мега чон барои чӣ меравам депутатои шаҳри ваҳдат ки депутат ки шумо ҳам депутат ма олем вақт депутати ма гап занам депутато шумо ҳам ка ин дафъа кадме депутат шида ку ман мегӯям ки ҳар сол депутат вазифашам ягон кор накунуда ҳамин депутат ҳамин 10 ҷиянта ҳамин ҷиянта хеш таворта биги ҳамин хел бо сари баланд шагат кардам хел бар барои ҳизби вай барои ватан бигина баре мар асаб вайрон кардам ки чон мебарам ё мебарам то гап намезани ма гап мезанам ма дар бораи ҳама чиз гап мезанам ма ай блогери нестам ки хеле лавлави полиса бигирезам ҳамаша гап мезанам ма паули гап мезанам нотуғри биши нотуғри ха ки шумо депутатен вай непрекосновенен непрекос ма барои шумо непрекосновенен мегӯям ма барои шумо исша гуфтаистам фаҳмидем охи гӯш ку акай давлати сулаймон акай саид мукаррам охи вақте ки ҳамла мешавад вақте ки тоҷикистонда ҳамла мекунанд ҷиҳод нест хидмонда ҷиҳод ҳамин ҷиҳод бояд мо барем ҳифз кунем бояд марзубуми ватан ки ҳифз мекуна охи бояд ҷияни ту бачаи ман махидам ҳамин маҳал ҷанг шид ман муроҷиат мекунам 8 минут шид ман муроҷиат мекунам ба тамоми генералҳое ки воини часто ҷанг шид ҳамин дафъа мара барен мара биёем ба даста бигирем барен мара наги барои риш нагем ришта путрош мебарем риша иним хел иним чишмо мани хел мекунам мекашам ҳамин хел мерам дар сангар месам хел маҳкам мекунам спецназ дорем мерам дар сангар месам риштаи сухан дорем мо ин ролик бо давом дорем бо депутатсо сар мекунам хушрӯ фикр кинед зинда бошен шерои нар ҳама ба пеш барои тоҷикистони азизи меҳрубон савол доред дар комментария бинависед